Салом алейкум ҳамдиёрони азиз. Аъзои гурӯҳи Ангурва боғ қарор дорам дар ҷамоати Навгилеми шаҳри Исфара ва як гузашта истода боғи интенсивиро дидам. Себҳои интенсивӣ дар 1.5 метр як дона шинондагӣ. Лекин аз чӣ сабаб бошад себҳо бастагӣ неолӣ? Манам ки тарзи себшинонӣ. Бабинед. Абреска ҳамисол кардагиану. Мана бинем кани. Мана зелёный абреска кадан ака. Мана да замин канда партуфтагӣ. Мана инҷа бинед зелёный абреска када канда партуфтагӣ. Ба даст канда партуфтагӣ. Имсолам ба гумонам ки меваашро канда партуфтагӣ ино. Имсолам набандад гуфта меваашро канда партуфтагӣ ба гумонам. Надорад мана. Ҳозир бинед ки инҷа якта дорад. Ҳозир бинед ки чӣ хел боғҳо сохта истодан. Мобайнаш 1, 2, 3, 4 ба 1.5. Мана мевааш. Себҳо ҳозир мода шудагӣ бо пинкледи шинонда истодаанд. Инҳо декабр мепазад, қариби субҳ сурх мепазад. Месад баъд декабр ба маза мешавад. Холодильник дар кор нестем ба. Ана ҳамдиёрони азиз, мана ин хелин ҳозир боғ ҳамин хелин кадан дар кор. Дигар хел боғ кадан дар кор нест. Чунки чинданашам осон, нигоҳ карданашам осон. Мана бинед ино ҳозир канда партуфтиан, мана бинед. Себрони навдаро канда партуфтиан, мана тагашпури навда. Эҳтимол ҳамин рӯз канда партуфтагӣ ҳастанд, бинед. Ҳамин рӯз канда партуфтагӣ ҳастанд. Мана инҷаша 5 дона мевашро мондаанд. Инҷа бам ҳаст. Хай ҳамдиёрони азиз, мана данӯкаш мондаанд тамом. Ина инҷадам ҳаст. Инҷашам себ дорад мана. ҳамдиёрони азиз, манам халин боғҳо обод кунед. боғҳои бобогиро кам акал фаромӯш кардан дар кор. боғҳои современӣ, боғҳои интенсивӣ. Маънои интенсивӣ чист? Маънои интенсивӣ ин ҳосили бисёр аст. Ҳосили бисёр ки дод интенсивӣ мегӯяд. Мана бинед чӣ хел оҳак чакидагӣ, сафед кардагӣ, ягон касал надорад, дору задагӣ, ҳамаш ба дараҷаи олӣ. Ин ҳаст боғ дар шаҳри Исфара, ҷамоати деҳоти Навгилем, деҳаи Навгилем. Мана ҳамдиёрони азиз, боз як навори дига нишон додам, барое ки шумо ёд гиред. Шудгор кардагӣ, хокӣ кардагӣ, бехаш ҳамаш ба талаботи агротехникӣ ҷавобгар аст. Боло шуд баланд нашавад гуфта бурида будиан. Мана буридиам. ҳамдиёрони азиз, дар парвари худо бошед, боғпарвариро ёд гиред.